Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба граница Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо бароҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Чемпиони пешнаи вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский эълон карда гуфт ки бо Дастин Порие муҳориба гузаронидан мехоҳад. Дастин дар муҳориба зидди ислам хуб менамоид. ӯ оиди ба анҷом расонидани карьераш фикр карда истодааст. Барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. Аён аст ки ман охирҳои ҳамин сол баромад кардан мехоҳам. Ҳозир ман намедонам ки чӣ гап мешавад, лекин дер боз интизор шудан намехоҳам. Барои ҳамин агар бозгашти ман ва бозгашти Дастин Порие дуруст ояд, пас мо бо Дастин муҳорибаи хуб ташкил карда метавонем. Ман медонам ки ӯ муҳорибаҳои калон ва шавқовар гузаронидан мехоҳад. Мо якдигарро эҳтиром мекунем ва ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи хеле бузург мешавад. Ман бо шодӣ ин муҳорибаро қабул мекардам, гуфтааст Волк. Дӯстон, фикр мекунам ки Дастин Порие ҳоло ҳам якчанд вариантҳои хеле хуб дорад. Масалан, сеюм муҳориба зидди Макс Холлоуэй ва ин дафъа барои камарбанди БМФ. Агар UFC муҳориба байни Топурия ва Волкановскиро ташкил кунанд, пас Дастин бо Холлоуэй ҷангида метавонад. Лекин агар ки UFC муҳориба байни Топурия ва Холлоуэй ташкил кунанд, пас Дастин бо Волк вохӯрда метавонад ва чӣ гуна ки мебинем худи Волкановский ин муҳорибаро мехоҳад. Дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед, Ислам Махачев баъди муҳориба зидди Дастин Порие гуфт ки орзу дорад ки барои дуюм камарбанд дар вазни 77 кг муҳориба гузаронад. Ва шаби гузашта довталаб барои камарбанди вазни 77 кг Билол Муҳаммад гуфт ки агар ӯ чемпион шавад, пас бо Ислам Махачев муҳориба намегузаронад. Ман ягон вақт бо Ислам намеҷангум 100%. Аммо рости гап, Ислам метавонад ки худи ҳозир ба вазни миёна барояд ва чемпион Дрикус Дуплесиро шикаст диҳад. Ман дар ҳақиқат ба ин чиз бовар дорам. Ислам дар ду вазн чемпион шуда метавонад. ӯ бояд ки якчанд муддат нақшаҳои худро барои ба вазни мо 77 кг баромадан якс монад ва ҳамин гуна ба ман имконият диҳад ки якчанд довталабҳои ҷавонро шикаст диҳам ва баъд ман ба вазни миёна мебарам, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунам ки Билол Муҳаммад аллакай рӯзи 28 июл дар турнири UFC 304 зидди чемпион Леон Эдвардс барои камарбанд муҳориба мегузаронад. Ана оиди Леон бошад, пас ӯ дар кишвари худ Англия тамринҳои худро идома дода истодааст ва шаби гузашта бо Леон Эдвардс, ҷанговари ҷавон ва бебохти тоҷик Самандар Муродов вохӯрда якҷоя тамрин гузарониданд ва Самандар ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: тамрини хуб бо чемпион, иншааллоҳ ман ба наздикӣ бармегардам, навиштааст Муродов. Бояд гуфт ки айни замон Самандар Муродов дар Англия қарор дорад ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки корҳои ӯ оиди виза аллакай пеш рафта истодаанд ва ин барои Самандар ва мо мухлисонаш хеле хуб аст. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мегӯянд, дар ин акс ду чемпионро дида мешавад: чемпиони ҳозираи вазни 77 кг UFC ва чемпиони ояндаи вазни 77 кг UFC. бояд қайд кард ки Самандар ҷанговари ҷавон ва хеле боистеъдод аст ва барои дар оянда чемпиони UFC шудан ҳамаи малакаҳои даркориро дорад. Дӯстон, шумо баромадҳои Самандарро дар ташкилоти UFC интизор ҳастед? Метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.